ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. Дар имрӯза навори якчанд мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашатон мегардонем. Мошинҳои ҳар гуна ҳастанд аз шаҳри Душанбе ва аз дигар ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. Дӯстони азиз, видеонаворро то охир тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ гуна мошинҳо дар кор аст. Мо дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. Агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номрои имо ватсапи мо равон кунед, мо дар видеои оянда ҳатман реклама мекунем. Якум мошини фурӯши мо аст, дӯстони азиз, Opel Vectra S, соли бароиши 2002, сӯзишвориш бензин газ буд. Дар кузофи хатчбек, объёматоша дӯстони азиз 2 гуфтага, коробкаш механикай. Мошин бениҳоят дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Чизе ки мебинед бордо, мошин свети сиёҳ, баллонош 100%, родной краска. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошинаш 40 000 сомон мегӯяд. Бо кадоми харидор аст, бо мега савдо мешавад, дар рақамош занг занед, мошинро харидор кунед. дӯстони азиз, шуморо мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ватсап мо равон кунед, мо ҳатман дар видеои оянда реклама мекунем. Деюм мошини фурӯши мо аст, дӯстони азиз, Opel Vectra S, соли бароиши 2004, сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекард. Дар кузофи седан, объёматоша 2 гуфтага. Коробкаи мошин автомат. Мошин бениҳоят дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошина 37 000 сомон мегӯяд. Бо кадоми мақсад харидор мегӯяд занг занад, бо савдо мекунем. Сеюм мошини фурӯши мо аст, дӯстони азиз, Opel Astra J, соли бароиши 1999 мегӯяд, сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекард. Мошин дар кузофи седан, объёматоша 1.6 гуфтага. Коробкаш механикай. Мошин бениҳоят дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, сабаби фурӯхтани мошина мегӯяд пул лозим шудага, срочно фурӯхта мешавад. Кадоме гирифтан мегӯяд, бо арзон мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Данғара, нархи мошина 43 000 сомон мегӯяд. Ина рақамош бардор занг занед, бо савдо ҳам мешидай. Чорум мошини фурӯши аст, Opel Vectra S, соли бароиши 2002, сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекард. Мошин дар кузофи седан, объёматоша 2 гуфтага. Коробкаш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ҳамаш 100% мегӯяд. Кадоми харидоре, ина рақамо занг занед, танҳо мегӯяд дар назди мошин бо савдо ҳам мекардед. Мақсад ки арзонташа мекардед, не ки дар назди мошин. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошина 38 000 сомон мегӯяд. ина рақамош дар рӯи экран аст, марҳамат занг занед. панҷум мошини фурӯшии мо, дӯстони азиз, инашам Opel Vectra S мебошад, соли бароиши 2002, сӯзишвориш танҳо бензин буд. Мошин дар кузофи седан, объёматоша 2 гуфтага. Коробкаи мошин автомат. Мошина, дӯстони азиз, мегӯяд бениҳоят дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Документаи мошин буд шудагианд. Мошин 4 та баллони мегӯяд нав дорад, родной краска, ҳама 100%. Сабаби фурӯхтани мошина бародор, инам мақсад мегӯяд пул лозим шудага. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе, нархи мошина 35 000 сомон мегӯяд. Кадоми харидор бо савдо ҳам мешавад. Марҳамат
زنگ زدن رقمش در اکران.